Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои дастгирии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонен ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон ТЖ гап занен. Чемпиони UFC дар вазни 61 кг Алҷамин Стерлинг шаби гузашта расман эълон кард ки рақиби навбатии ӯ чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сехудо мешавад. Хабари гарму ҷӯшон: ин муҳориба баргузор мегардад. Аён аст ки шумо муҳорибаи рӯбарӯи маро бо Генри Сехудо диден ва ман барои бо ӯ ҷангидан ягон проблема надорам. Ман дар ҳаётам аз ягон муҳориба гирехтагӣ нестум. UFC доимо ба ман рақибони вазнинтаринро медиҳанд ва ман бо онҳо вохӯрда ғалаба ба даст меорам. Ман расман эълон мекунам ки муҳорибаи навбатии ман зидди Генри Сехудо мешавад ва ин муҳориба моҳи март ба нақша гирифта шудааст. ҳамаи кор ҳал шудааст. Танҳо имзо дар шартномаҳо намерасад тамом. ин муҳорибаи навбатӣ мешавад, навиштааст Стерлинг. Дӯстон, ман фикр мекунам ки ин муҳориба беҳтарин муҳориба мешавад. Чемпион зидди чемпионе ки камарбанди худро озод карда буд. Яъне Сехудо ин камарбандро дар муҳориба бой додагӣ набуд, балки худаш озод карда буд ва акнун ӯ ин камарбандро баргардондан мехоҳад. Ва дӯстон, ба фикри шумо ӯ ин корро карда метавонад ё не? Тобови ҷангвари вазни миёнаи UFC Дрикус Дю Плесси гуфт ки агар UFC муҳорибаи Ҳамзат Чимаевро бо чемпион Алекс Перейра ташкил кунанд, пас чӣ гап мешавад? Ман фикр мекунам ки бисёри ҷангварҳо дилмонда мешаванд агар ки ба Ҳамзат Чимаев муҳорибаи унвонӣ диҳанд. Ман гуфтанем ки ин кор боварии ҷангваронро нисбати матчмекерҳои UFC нест мекунад. ин кор боварии ҷангваронро ба рейтинги UFC нест мекунад. Чимаев дар аввал бояд ки худро дар вазни миёна нишон диҳад. ӯ дар вазни миёна ягон ҷангвари тобро шикаст додагӣ нест. барои ҳамин рӯзи 10 декабр ман бо шодӣ Даррен Тилро шикаст медиҳам ва баъд дӯсти ӯ Ҳамзат Чимаевро шикаст медиҳам, гуфтааст Дю Плесси. хотиррасон мекунам ки Дрикус Дю Плесси муҳорибаи навбатии худро зидди Даррен Тил аллакай шаби 10 декабр дар турнири UFC 282 мегузаронад. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар: акнун шумо метавонед аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. сармураббии Чарлз Оливера Диего Лима гуфт ки онҳо киро рақиби навбатии худ дидан мехоҳанд. мо бояд боақлона кор кунем ва бояд рақиберо интихоб кунем ки ғалаба дар муҳориба зидди ӯ моро ба камарбанд наздик кунад. муҳориба бо Бенил Дариуш маънои хуб дорад. ҳозир ӯ ғалабаҳои пайдарҳами хуб дорад. Чарлз бо Дастин Гейҷи ва Чендлер ҷангидааст, аммо ҳоло бо Дариуш ҷангидагӣ нест ва Дариуш муддати зиёд аст ки шикаст хӯрдагӣ нест. фикр мекунам ки ғалаба дар муҳориба зидди Дариуш Чарлз Оливераро довталаб барои камарбанд мекунад. мо оиди ҳамаи ин чизҳо боз фикр мекунем, аммо худи ҳозир ба назари ман Дариуш беҳтарин вариант аст, гуфтааст Лима. дӯстон, фикр мекунам ки ин муҳориба беҳтарин муҳориба мешавад. Ислам бо Волкановский меҷангад ва барои ғолиби муҳорибаи онҳо 4-5 моҳ ва шояд ки зиёдтар вақт дар кор шавад. аз ҳамин сабаб то он дам Дариуш ва Оливера метавонанд ки беҳтарини худро муайян кунанд. дӯстон, бисёриҳои шумо оиди Нурулло Алиев мепурсед ва бисёри шумо дар Инстаграм ва Телеграм ба мо гуфтем ки Нурулло Алиев дар пахши мустақими худ номи рақиби худро гуфтааст ва хоҳиш кардем ки оиди рақиби ӯ навор кунем ва мо хостем ки дар ин навор ҳамаи чизро ба шумо фаҳмонем. дӯстон, агар ки ҳар дуи ҷангваро дар шартнома имзо монанд, пас ҳамон вақт UFC метавонад ки ин муҳорибаро расман эълон кунад. UFC ба ҳар дуи ҷангваро ин муҳорибаро пешниҳод мекунанд
ва баъд ҷангварон розигӣ ё ин ки норозигии худро медиҳанд. аз ҳамин сабаб ҳозир 100% гуфта намешавад ки рақиби Нурулло Алиев маҳз Трей Огден мешавад. аммо ҳамчунин 100% гуфта намешавад ки ӯ рақиби навбатии Нурулло шуда наметавонад. ҳамаи кор шуданаш мумкин аст. танҳо интизор шудан дар кор ки UFC расман ин муҳорибаро эълон кунад. Трей Огден ҷангвари амрикои 33 сола буда рекорди 16.5 дорад ва ӯ дар UFC 2 муҳориба гузаронида дар якум муҳорибаи худ бо қарори доваро шикаст хӯрдааст. дар дуюм муҳорибаи худ боша бо қарори доваро ғолиб шудааст. ана худи Нурулло Алиев боша айни замон дар Тоҷикистон қарор дорад ва нақша дорад ки дар наздиктарин муддат ба Амрико сафар карда тамринҳои ҷиддии худро барои муҳорибаи навбатиаш оғоз кунад. мо боша ба ӯ барор мехоҳем ва интизори эълони UFC мешавем ки рақиби ӯро расман эълон кунанд. аз рӯи овозаҳо Нурулло Алиев аввалин муҳорибаи худро дар ташкилоти UFC бояд ки рӯзи 25 феврал гузаронад. ва дӯстон умедвор мешавам ки ҳама чизро шумо фаҳмиден. барои ҳамин дӯстон босабр бошен ва интизор мешавем. ҳамин ки UFC муҳорибаи Нурулло Алиев ва рақиби ӯро расман эълон карданд, мо албатта ки якум шуда ба шумо хабар медиҳем. аз шумо боша ҳатман дар канали мо обуна шавен то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА якум шуда бохабар бошен. фикр ақидоатона ҳатман дар комментария нависен то боздид хонободу сарбаланд бошен.